Ина мошиное ки то границаро мебаранд, гаранти қатъӣ одамои худмонанд. 1300, 1400 ина степпо гаранти қатъӣ то границаро мебарандтон. Обращаться кунед, иншоаллоҳ ки одамои худмонанд. Ина степпо, ина мошино машин. Ина рейс фуромад Москва. Бачаҳо баромадистанд, ина тоҷико. Мошинои гаранти да мешинанд, иншоаллоҳ ки то границаро бе ягон мушкилӣ мебаранд шумо. Ина бародаро регистрация рафтеста, кадоме ки гражданин Россияй, Россия рафтания через Ош. Мо билет гирифтем бачаҳода 21 000 через пересадкаи Истанбул. Дар Истанбул 1,5 соат пересадка мекунад, дальше мераванд. Билетҳои арзон через Ош, агар гражданин Россия боша. Гражданои Тоҷикистон через Ош пока что Россия рафта наметавонанд, лекин ай Россия, ай любой шаҳраш через Ош Тоҷикистон рафта мешавад. Beradi? Kerak emasmi? Bu menga kerak bo'lyapti hozir. Pastga tushganda beraq bo'lsa, shunday. 90 baxtni tortishib. Sen chaqirishga uxlab qo'ydi. Tortishib qolmoqdaman. Alaykum. Return salomat. Салом алейкум, бародаро. Кадоме ки билет дар кораи Россия через Қирғизистон, шаҳрҳои Бишкек ва Ош, билетҳои арзон аз 10 000 сар мешавад то 18 000. Любой шаҳри Ош ёки Бишкек дар кор шавад, марҳамат кунед.